додгоҳи ноҳияи шоҳмансур баррасии парвандаи ҷиноӣ дар баробари абдулмумин халилов сокини ноҳияи рудакиро оғоз кардааст баҳодур исозода додраси ин парвандаи ҷиноӣ дар суҳбат ба озодӣ гуфт абдулмумин халилов дар қатли ҳамкораш диловаршоҳ шомиров сокини бистҳафтсолаи шаҳри душанбе айбдор мешавад рӯзи аввали ҷаласаи додгоҳ бо пурсиши шоҳидон анҷом шудааст ма бовари дорам ки суд ҷазоша метиҳа чунки бачамак куштан ох н айбдоршаванда абдулмумин халилов бо марҳум диловаршо шомиров дар як нуқтаи шустушӯи мошинҳо дар ноҳияи шомансури шаҳри душанбе кор мекарданд акси ҷасади диловаршоҳ дар як роҳрави наздики корхонаи насоҷи пойтахт дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд

раёсати умури дохилаи шаҳри душанбе он замон хабар дода буд ки абдулмумин халилов бо диловаршоҳ шомиров шоми 2д март муноқиша карданд ки дар натиҷа абдулмумин бо як зарби мушт диловаршоҳро ба замин афтондааст ки дар натиҷа диловаршоҳ ҳалок шудааст абдулмумин халилов бо ҷурми куштор бар асоси моддаи ч қисми яки кодекси ҷиноии ҷумҳурии тоҷикистон айбдор мешавад ба гуфтаи баҳодур исозода додраси ин парванда ин ҷурм ба гурӯҳи ҷиноятҳои махсусан вазнин шомил мешавад ва дар сурати тасдиқи ҷурм дар додгоҳ айбдоршаванда аз 8 то 5 сол зиндонӣ хоҳад шуд